лаззат дуюм ресторане ки бо ном русский двор буд дар шаҳри душанбе екатеринбургда ман ҳамин аст дар якачинор бахшиши зиёд бародарони азиз тарабхонаи лаззат дар шаҳри душанбе дар маҳаллаи якачинор назди военкомат атлан ҳамон вақтишда спортзал буд качаться ози сауна шудага инҷа военкомати шаҳри душанбе дуюм военкомат аст дар маҳаллаи якачинор якта сино дуюмаш фирдавсӣ мебошад мо ҳозир назди ин военкомат гузашта истодаем ва дар инҷо мебинем ки скори машини таъҷилиам дар инҷо ҳаст ина бародаро бозор шаҳр рӯз наварбардорӣ кардем дидем ин маҳалла адвокатҳо аст коллегаи адвокатҳоам кушода шудааст ва самсахона дузандагӣ аз вақташ дар инҷо буд то ҳоло кор ва фаъолият кардааст дар инҷо боз як магазини дигае ки чандин сола кор карда истодааст ба ном Xerox значит ҳозир ин магазин мушуқи 88/1 ҳави ксерокопиашдагия ва заправкаи картриҷҳо инҷа магазини симсим ҳаст мағозаи нӯшокиҳо чандин сол аст ки ин организатсия кор ва фаъолият карда истааст то ҳозира дар ҳамин ҷо кор карда истодааст дар якачинор ҳамоми туркиям ҳаст ва ҳамоми тоҷикӣ агар хато накунем ҳамоми якачинорам ҳаст мана бародаро ҳамом ва фикрам ҳозир кор накарда истодааст ҳамоми якачинор ҳам ҳамоми занакӣ аст ва ҳам марданакӣ дар ӯ параш дорухона мебошад мағозаи хӯрокворӣ маҳаллаи якачинор инаш бозорачиҳо ки мо пураги дар бегоҳӣ наварбардорӣ кардам ва шуморо нишон додам ҳамон бозор мебошад дар ин бозор бисёр дида мешавад ки харбуз ва тарбуз ҳандалак хеле зиёд аст дар ин ҷо мана даруни бозор як бор дигар дар сани шуморо нишон медиҳам мана аз ин тараф ҳам ҷое ҳаст ки савдогаро ҳарчи савд мекунанд газвадаи СССР-ам дар ин ҷо ҳаст баъдан мағозаи Алишер самсахона бозор поён омада дар ин ҷо заправка аст дар оҷа шустушӯи нақлиётҳо мошинҳо қолинҳо рост меги ака дӯстони азиз чӣ хеле ки ба шумо мо нишон додем ҳар он чизе ки аз маҳаллаи якачинор наварбардорӣ кардем пешкаши шумо намудем дӯстони азиз дар маҳаллаи якачинор чандин сол аст ки мо зиндагӣ дорем ва ҳар сол дида мешавад ки дар ин ҷо ободонӣ рафта истодааст дар ин ҷо ошхонаи миллӣ ҳаст дар маҳаллаи якачинор дар ин ҷо офис продажа шудааст ки дар ин ҷо стройко рафта истодааст дар тамоми гӯшаву канори ватан фақат стройка рафта истодааст касе хоҳишманди кори кунияст марҳамат дар ин ҷо офис продажа фурӯши хонаҳо чандин хонаҳо инҷо фурӯхта мешавад проектҳои бисёр аст ҳамаи проектҳо қариб ки дар гӯшаву канори шаҳри душанбе ҳастанд мана бинем дар маҳаллаи якачинор тамоми кабинетҳои адвокат стоматология дорухона магазини 24 соата дорухонаи 24 соата ҳамаш ҳаст ҳатто раҳбари такси аст инаша қайд кунем ки ҷои суратгирхона ва отел қошонаи ҳусни малика отел мода дӯстони азиз сартарошхона ва ғайраҳо дар назди светофор бошад таксиҳои 4444 аст ва магазини автозапчаст қисмҳои эҳтиётии автомобилӣ эълони шихонаҳо ва адвокатура инҷо светофор сар мешавад ба тарафи гулистон
пешеходи тарафи магазинҳои Гулистон. Ана дӯстони азиз, дар аввалаш дута терминал барои пул гузарондан аст ва газ вада аст. 1 сомон 50 дирҳам ва тамом фрукти овушиам ҳаст. Заргар. На заргар чӣ дида мешавад? Дӯстони азиз, тамоми он чизое ки шумо дар кор аст, марҳамат бинед бародаро, дар инҷо ҳаст. Ём дар инҷа Билайн, салон Билайн ҳаст. Медурем инем бародаро интернет. Дӯстони азиз, ин офиси Билайн аст. Ман як кушта зиндагӣ мекунам, дар кушта меом. Офиси Билайн дар Гулистон, дар шаҳри Душанбе аст. Дӯстони азиз, дар инҷо гигабайтҳо барои шумо гуфта мешавад. Ман мехонам шумо гӯш кунед. 500 мегабайт 10 сомонӣ, 1 гигабайт 20 сомонӣ, 2 гигабайт 35 сомон, 3 гигабайт 45 сом, 4 гигабайт 58 сом, 5 гигабайт 70 сомон, 8 гигабайт 85 сомон, 12 гигабайтш 100 сомон, 20 гигабайтш 150 сомон, 30 гигабайтш 225 сомон. Ин аст барои телефон. Барои Wi-Fi барои шумо пешниҳод мекунам бародарони азиз. 3 моҳ туҳфа тахфиф. Яъне туҳфа аст, аксия аст. 20 гигабайтш 75 сомон. Ин барои Wi-Fi. Касе Wi-Fi роутер мегирад. 30 гигабайтш бошад 112 сомон 50 дирҳам. Мерем далши ҷураҷоно. Магазини дирам. Магазини гӯшт. Дорухона Муҳаммад салом ассалом. Дорухона, магазини Орио. Магазини Орио, духӣ. Тамоми намуди духӣ барои атр мегем, барои шумо агар лозим бошад, марҳамат дар инҷо ҳаст. Маслини. Дорухона, аптека, оптика, ҳамаш ҳаст. Дорухона, матин. Детский мир. Дар детский мир тамоми намуди либосҳо барои фарзандони шумо марҳамат тамошо кунед. Либосҳо большой скидка аст. Костюм 300 сомон, 400 сомон, 500 сомон, бурук 100 сомон, 150 сомон, рубашка 50 сомон, 70 сомон, 100 сомон. дӯстони азиз, мерем фирмени магазинҳо хеле дар инҷо зиёд ҳастанд. Либосҳои мардона. Шумо вақте ки дар шаҳри Душанбе омадем, белибос намемонед ва фарзандони шумо ҳамчунин бе игрушка намемонанд. Бозичаҳо барои кӯдакҳои шумо хеле ва хеле зиёд ҳастанд. мана дӯстони азиз, тамоми намуди игрушкаҳо. Ака ё чанд пули буди? Я нарх навуша мегуфтин. Салом алейкум. 35 чил, и аспакшан астма? Мумкина яст магазин Гулистон. Ина бародаро, тамоми намуди бозича барои шумо бозори Корвон Сахват рафтан дар кор нест. Фақат Гулистон омадан дар кор бародаро. Ина бинед. Магазини 1001 майдачӯйда. Майли браҷон, саломат бош. Дами Гулистон бародарони азиз. Дар инҷо на танҳо як магазин, балки якчанд магазин игрушка барои фарзандони шумост. ва кошонаи ҳусни Наргис ҳам аст. Ходок, гамбург, донор кабоб, ходдонер, аптека, атр. ина бародаро, хай давомша хитон тамошо кунед. Худо нигаҳбонтон бошад. То боздид мо чанд қайки тавонистем ҳамуха наварбардорӣ мекунем барои шумо. Азиз, мо аз ин тарафи Гулистон гузаштем ба тарафи цирк. Аз ин тарафи цирк баъд аз бургери тоҷикӣ банкҳо ҳаст, Амонат банк ва дигар банкҳо ҳам ҳастанд дар инҷо. шумо метавонед дӯстони азиз, пулое ки Россия ба шумо рӯй мекунад метавонед аинҷа гиред. ё ки через Сбербанк вақти хитон данон хитон перевод мекунем, метавонед аинҷа гиред 10 рақама. ана мо дар территорияи цирк ҳастем. ҳозир цирка ба пуррагӣ атрофашро ба шумо нишон метавонем. хоҳем ки ватанро бинед, пас дар канали мо обуна шавед, подписатсия кунед, лайк монед ва дар комментария фикру ақидаи худро нависед, то ки мо донем куҷо барои шумо бисёртар залул аст ва бисёртар хоҳишмандо куҷоро хоҳиш мекунанд, ҳамҷоро рафта мо навозбардорӣ мекунем. мо 1-2-3 моҳ иншоалло то моҳи декабр
حتی ما دارم اینجا هستیم و در خدمت شما هستیم دوستان عزیز.